Ассалому алейкум апа хӯрои меҳрубон подписчикои канали ман ҳамагаза хушомаде ба канали ман духтаро як бор дига ҳаматон хушомаде мегӯм. имрӯз дар навори мо блинчик тайёр кунӣ мешавад. Чӣ хеле ки шумо дидесте ҳамаи маҳсулоташо омода кардам духтаро, бо мо боше. имрӯз дар навор орд бирёнай духтаро, баъд блинчик. апа хӯрои нозанин, чӣ хеле ки шумо дидесте имрӯз дар навор блинчик омода мекунем. барои блинчики мо як дуна тухм, сода, шакар, равған ва орд, шир дар корай. анами ҳамаи чизора якта якта андохта аралаш мекунем. баъдан дар охир вай мекунем орд андохта боз ҳам хушрӯ аралаш карда мемонем. баъди хамира кардан як 20 минут хамира дам метиҳем, 10-20 минут беҳад блинчикои хушрӯ мебояд духтаро. чӣ хеле ки шумо дидесте мо тухма майда кардем духтаро. дар дарнаш шакар меандозем қади тухм. ман шакар надоштам, сахрни пудра дохтам тамошобино. сахрни пудрара қати зарди тухм аралаш кардам. баъдан сода андохтум, баъди сода боша духтаро шир андохтум. ҳамаи ҳамёра хушрӯ карда венчи қати аралаш кардам. баъд орд дохтам тамошобини азиз. баъди орда дохтан вай кардам, ҳамаша аралаш карда равған дохта як 20 минут хамира дам додам. баъд пухтам. дар навор тамошо кунем чӣ хеле блинчикои хушрӯ омадагия тамошобино. вай шир чӣ хеле ки шумо дидесте 2% дадриш дохтам тамошобино. ҳамаша дар навор бо барои шумо нишон додагим духтарои меҳрубон. касоне ки мехоҳанд ами ранги мо блинчикои воздушни хушрӯ пазанд, ами навора хушрӯ тамошо кунед тамошобино. баъд вай дар бораи борҳои нав духтаро видео кардам, пардофтам. рости гап ютуб кор накардестай, просмотро поён фуромадан. сабабаш ки ютуб VPN кор накардестай. касоне ки дар ҳамин федератсияи русиян духтаро VPN скачат кунед, супер VPN скачат карда VPN гирён кунед, баъд ютуботон да кор медурад духтаро. VPN ютуб кор накардестай тамошобини азиз. марҳамат духтаро, навори моро тамошо кунед. баъд касоне ки айни ҳол ҳамин навора тамошо кардестиянд, шуморо апа хӯрои меҳрубон бо нони азиз, касоне ки дар хона ишта мехоҳанд кор кунанд, ҳар як зан, бисёр занҳои мо дар хона нишаста меҳнат мекунанд духтаро, кор мекунанд ва ширкатҳои гуногун буромадагие ки мардум дар уҷа фоидаҳои хучона дидестиянд. аз ҳамаи ҷумла ширкатҳо аз як ширкати нав буромадагие тамошобино. дар ҳамаи давоми видео шумода тавсия метиҳем дуромада регистратсия кунед духтаро, ба кор будроен. бисёр ширкати осонай. дар ин ширкати эссенс балҳотон намесӯзад духтаро, дар иҷа ҳар моҳ харид надора. вақте ки шумо регистратсия шуда ба ширкат мебиёен, як бор харид мекунед, баъди ҳамин тамом команда месозен. вақте ки шумо команда сохтен, ойлик да буромада ҳар моҳ маоши маблағи хитона мегиред. ҳар моҳ моҳш қади духтаро. дар уҷа ранги ами дигар ширкатҳо звания дора 3%, 6%, 9%. ҳамухе рафтаге ойликошонам ай званиятон зависид мекунад духтаро. чӣ хеле ки гуфтам, дар иҷа хариди ҳар моҳа надора ва балсӯзӣ ҳам дар иҷа нест. ҳамин вақте ки регистратсия шидӣ омадӣ, як бор 1000 бал мезанед, тамом. баъд командата сохтан мегирӣ. дар иҷа вазифаи шумо командасозӣ мешавад духтаро. дар давоми навори мо тамошо кунед. пурра дар болаи нами ширкат, маҳсулоти ширкат шумо дар видеоҳоша ва ёша монда мегзарам. барои ба кор дуромадан, барои ба кор регистратсия шудан, рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен айни ҳол ба нами рақамҳо муроҷиат кунед. шумода кора пурра меомӯзонанд. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا الدواهي، تدوسين المصاحب بالتراب. وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب. ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكتفيها بالذهاب. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب. ومن يأمنك يا دنيا
المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجاهر بالكلاب تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصواب ومد الطرف في كل النواحي سؤالك سوف يرجع بالجواب طويل الشوق يبقى في اغترابي ثقيل في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب بالتراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب تفيأ من ظلال الأرض حينا ولا تغتر يوما بالسراب وقف فوق القبور فرب ذكرى ستحمدها وتأوي بالإياب تفيأ من ظلال الأرض حينا ولا تغتر يوما بالسراب وقف فوق القبور فرب الثرى ستحمدها وتأوي بالإياب ورتل نومة القرآن تلقى يباعدك الثواب عن العقاب وتابع مرسلا هاد حكيما أشعة حكمة من كل باب الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهب. тамошобини азиз касоне ки видеои моро тамошо доред духтаро чӣ хеле ки шумо дидастем мо ҳами билинчикоя хушрӯ када пухта гирифтим дар сковородкае ки урӯз нав харида будам дар анами сковородкачам билинчикоро хушрӯ када пухтим бовар кунед дар анами сковородка 1 грамм равған истифода бурдагӣ нестим ҳамихе сковородкаи хушрӯ специально барои билинчикпазӣ беҳад аҷоибот духтаро
сирхаки хушру воздуш нишидан маззаи блинчикоям аҷоибот буд. тамошобино касоне ки вай айни ҳол моро тамошо доранд апаухарои меҳрубон, чӣ хеле ки гуфтум дар ютуб просмотро кам шида сабабе ки ютуб бе VPN кор накардастай. касоне ки ҳамин чиза намедонанд бирасоненшона ки VPN гирён када баъд ютуб тамошо кунанд 100% мешава. тамошобини азиз, дар навори мо чӣ хеле ки гуфтум шуморо бар ҳамин ширкати кори Essence даъват мекунем. оз ман пурра видеоша баъди ҳамин блинчик мемонам. касоне ки айни ҳол моро тамошо доранд апаухаро илтимос подписатсия кардана ва дар ҳамин навори мо лайк мондана фаромӯш накунед. ба баҳри шумо кӯшиш кардам духтаро тарзи блинчикпазира нишон додум барои касоне ки намедонанд. манам рости гап аввал намедонистам, баъд оста ёд гирифтам. ҳозирам хеле блинчикҳои хушру кулла воздушни пухта мегирам. хай тамошобинои меҳрубони ман, дар канали мо бошед, боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. ҳар як шумора худованд нигаҳбон боша. бигзор ки ба ҳамаи орзу ҳавасҳои дилтон бирасен духтаро. чӣ гуфтаням, фаромӯш накунед канали моро дастгирӣ карданда. иншоалло дар канали мо видеоҳои нав танав мешавад. ба ҳаматон рӯзи хубу тансиятӣ хонободӣ таманно дорум. хай то наворҳои оянда видеои моро то охирша тамошо кунед. дар уҷа дар бораи ширкати Essence маълумоти пурра мешавад. ба рақамҳои рӯи экран будагӣ муроҷиат дар рақамҳои рӯи экран будагӣ духтаро муроҷиат кунед. апай санобар пурра ба шумо кора ёд метиҳад ва маълумот дар бораи кор метиҳад. шуморо дар командаи худаш регистратсия мекунад. духтаро апай санобар дар муддати кӯтоҳ ба маоши пули буромадагӣ. баъд тамошобини азиз, агар шумо хоҳед ки дар муддати кӯтоҳ муваффақ шавед, дар муддати кӯтоҳ ҳамаи бизнесотона коротона пеш баре, ҳама вақт ҳамаи чӣ меган саркалони хуб ёвен, яъне ки ҳамин спонсорҳои хуб ёвен, одамои хуб ёвен ки дар командаи ҳама одамо шумо кор карда тонен хушру шумода фаҳмона кора. барои ҳамин тамошобино наставники апай санобар беҳтарин инсон буданд. апай санобара дастгирӣ карданд, кора пуромӯзонданд, инкас ба маош баромад, корошон пеш рафт ва апай санобар ҳам наставникшон ки хушру ёд дод, хушонам ҳамин гем командаи худашда хушру ёд дод. команда будагиёшам ҳам хеле олӣ буда буромад духтаро. ба ҳамун хотир рақамҳои рӯи экран апай санобар да муроҷиат кунед. дар видеои давоми видеомон пурра оидӣ кор мешавад. тамошобинои азиз, анаи маркетинг плани анами компанияи Essence хушру када тамошо кунед духтаро. дар ҷа вай маошҳои пулешону вайошон аистагиай чӣ меган шагошон. баъд духтаро компанияи Essence анами хеле духиёи хушру дора, беҳад духиёи фасон дора. рости гап анами духи лакости шақати Chanel ман истифода бурдагим. беҳад духи хушруа ирамада падарка кадагӣ буданд духтаро. беҳад качестваш хушруаи стойкияй духтаро. ман ҳаму абае ки ай тоҷикистон пӯшида омадам, ҳаму последни охирон ҳаму духима истифода бурда будам. бовар кунед дар ҳамин мошинка чандборо шуштумш, ҳолиам буш истодагиай. ба ҳамун хотир шумода тавсия метиҳем духтаро, марҳамат кунед. ман ҳамин духира кофтеста будам духтаро, нафаҳмидам ки духи дар ин ширкат бай. бовар кунед валбрису азону ҳама ҷоя кофтум, ҳамин духия наёфтум. ими ҳозир дар ҳамин ширкати Essence дидим ки будиян. иншоалло заказ мекунам духтаро. не Victoria's Secretам беҳтарин духияй, касоне ки истифода бурдагиан медонанд. марҳамат кунед духтаро. ин ширкат бисёр духиёи фасон доранд, хестои ки ҳар хел вай дора, ароматҳо дора. марҳамат кунед барои заказ кардан, барои дар ширкат кор даромадан ба пай санобар муроҷиат. аксияи доимӣ барои сотрудникои компанияи Essence. бо харидори намудани 5 аромат аз линейкаи классик ба шумо 1 тӯҳфа карда мешавад. инчунин бо харидори намудани 9 аромат 2 тӯҳфа мешавад бо интихоби шумо. фарқ надорад, ароматҳо метавонанд мардона бошад, занона бошад. инчунин бо харидори намудани 12 аромат ба шумо 3 тӯҳфа карда мешавад. инчунин кэшбек баргардонида мешавад. атриёти ройгон барои шумо. барои дуруст фаҳмидед, барои новичокҳо скидка кати аксия нав рафта истодааст дар компанияи Essence. яъне бо харидори намудани ман ҳамин стартовый набор папка пробники 4700 рубл меистад, яъне 550 сомон. шумо дуюму атро тӯҳфа мегиред. атриёти Essence эквиваленти оригинал мебошад. ҳамаи шумо аллакай медонед. ман ҳамин брендҳое ки дар сурат дида истодаед дар мавхел флаконҳои номерной бо 20% эссенсияи арома маслаҳо. мана QR-кодашам ҳаст. заводи производителя нишон медиҳад ки заводи Celius, Чехия, Европа.